Салом дӯстони азиз, дар меҳмонии мо боз қарор дорад Сиёвуш. Хуш омадӣ, дадаҷон. Сиёвуш омадга, иншоаллоҳ ҳозир ҳиҷомаш мекунем, массажиш мекунем ва иншоаллоҳ ба амри Худо ҳамо мисол процесси ҳиҷомае ки мисол дар бисёриё шумо дидагем, анаки бо дар Сиёвуш ҳамора мекунем иншоаллоҳ ва ощущениёша баъд ҳамин чиз гап мезанад ки чӣ хел буд ҳиҷома. Мақсад ки массаж мекунем, ҳиҷома мекунем ба шарте ки ман агар инҷа бубурам. Лекин ман намебурам инҷа. Ба жилани худатон? Инҷа намебурам. Мақсад чӣ гуфтанем бародаро? Ҳо, мо ҳамамон данем ҳамин дурай ватанем, ҷойда ки хунукия, фақат хунукия, мо худмон аҳамият намедиҳем, не ки ҳар як рӯзи гузарондагимон ку организми мо ягон чи дефект мебинад. Барои ҳамин марҳамат кунем, биёен иҷада ҳамаи условиҳое ки ҳам бо табобати исломии худмонае ки ай вақташ бузургои худмон ҳамин тавр табобат мекарданд хичона ва беҳтарин табобат ҳамин чизҳое. Манам пешай омаданам бисёри баъд хондум. Аввал ман хеле хеле мехонӣ, исуси интерес мекунӣ, бисёри баъд хондум, омадум, ман уже ҳаминҷа давоз истодам. Мегӯм ҳар ҳафта як бори биём. Барои ҳамин марҳамат кунем, биёем, саломатитонро эҳтиёт кунем, барое ки оянда мо шумо чӣ хел бояд насли миллатро бисозем. Бале, мебинем ӯзи. Хай, бародарои азиз, ина Сиёвуш войма кард ки ман иҷа дам истам, чӣ хеле шидӣ баъди 15 минут. Не, ака ба фикри ман ки девонаи баъд ман ҳар ҳафта не ки миём бе шӯхӣ. Биё хеле. Аку хеле безеб не, дилтанг кам Я лицензия мегирӣ, шуди имзо мекунад, табочкаш. Ай 15 минут танатон ҳаловат мебарад инҷа бе шӯхӣ. Мақсад ҳам хунукира мебарад, ҳам намакҳои бадана, намаки бадан ва бисёр мақсад чизҳои зарарноке ки ҳамин чизҳои газировка мехӯрем ку бародаро. Мисол бисёриҳо спортсмен нестанд ки ҳар рӯз машқ кунанд, арақ кунанд, ба воситаи ин ҳамин мебароянд заҳри ҳамво. Ман бо тимболи чи ози аллергия дорум, ҳамун аллергиям дам ҳамин чиз фоида доштай, танҳо да ҳар чи мебарояд ку, казиса ҳамин чиз фоида доштай. Ман мебинам бо ҳафтаи дига вақте ки омадам, баъд мебинам ку мегум тона нагла ман аю ягон сум намегирам мақсад. Нагла мегум то фоида овард ё ки не. Бале. Серьёзно. Танқид кард ман дар монтаж намемонам. Не, танқид наметавонам, рост шуд. Тамом. Хоб. Фавик, тамошобинони азиз, Сиёвуш меҳмони мо шудагай. Иншоаллоҳ бо амри Худо ҳозир дар танаш мақсад чиҳна наҷодиед. Хуб дӯстони азиз, Сиёвуш меҳмони мо шудагай. Иншоаллоҳ ҳозир ҳиҷомаш мекунем ва тугмаша канди ҳиҷомаш мекунем ва дӯстони азиз массаж ва намун процессҳои ҳиҷомаро ба Сиёвуш иншоаллоҳ нишон медиҳем. Тамошо кунем барномаро. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Сумраш касагӣ нест ягон бор? Ба пушт бизан Сиёвуш. خب دوستان عزیز، پیش از مساج کردن باید اول تنه سیاوش وای کنیم، روغن بشکنیم. برای چی؟ برای که مثلا یگون جوش بانکه یا اینکه مساج نی وای نکنه، یگون جو تنش نداره. برادر عزیز روغنی برایش میکنیم. پیش بیو سیاوش جون که اگر تنه تمیز شدی به حد ناز میشی دا حالا چه کنیم؟ چه که تنه را چه نه نه چیپ چیپ که نه برادر عزیز همین میشه. از ما که برادرای روغنی سیاه‌دانه و روغنی و الف که یک جاش میدین سیب سیاه میشد. پیش دادم خیال میکنیم پیش دادم وای زرد چی کنم. ماشاءالله اول تنش خوب یا گرم میکنیم انشاءالله. Дӯстони азиз, кор кардам, кор кардам. Дӯстони азиз, вакуумни массаж сар шид. Иншоаллоҳ ина дар пишти мо банка мемонем ва ин банкҳо махсус барои вакуумни массаж, яъне ки ба равған махлут карда шуда, яъне ки равған чакидагем то ин ки пуфта надаруна. Иншоаллоҳ и вакуумни массаж барои фаҳмидан ки дар кадом узви яъне хунукӣ аст ва хунукиро ҷамъ карда гирифтан аз пишташ баста инҷа. Бисёри барномаҳои мо, дӯстони азиз, дидагем, хайр, бо чара бо непонятно мешавад бисёри одамоне ки мо мефаҳмонем ҳар як дафъа, чунки фаҳмо бошад. Тамом шуд, ана бо хишам. Хуб, дӯстони азиз, ина гем вакуумни массажам ба анҷом расонидем, иншоаллоҳ, ва мечунем болоша якчанд дақиқа бояд болош пӯшонида шавад ва баъди чанд дақиқа мегиримша, иншоаллоҳ. Сухта накардеси, Сиёвуш? Сухта дора, иншоаллоҳ. خب دوستان عزیز، چند گذشت، انشاءالله همه که سیگار میکنیم منطق در سیاوش. بسم الله الرحمن الرحیم. پشت برمان شدم سیاوش. چند تا بعد میکنم پشت انشاءالله. منظور که فایده کنه در پشتش فایده. خب بانکای پشت سیاوش هستیم نکردیم. کم ترک اینجا خنکی داشتن و کم ترک سر کیفش یعنی اینجا خنکی بیاد. انشاءالله یگون جور سیاه نشید، کبود نشید. برادر عزیز، ما همه این بانکای نمود بزنیم، یعنی که یک نمود مثلا در پشتتان زده میشه بعد کیش خنکی واسه میشه میتونه انشاءالله خنکی کم داره. انا که چند مثلا میشیم مغربی مساج سر شد انشاءالله. خب دوستان عزیز، نه همه مجموعه بانک‌ها در پشت سیاوش زدیم و انتظار میشیم که یعنی که خنکی و وسپلین و تراما و بعضی از دردایی که در پشت در سر موشک‌های تن سیاوش انشاءالله کشیده بگیرن. انتظار میشیم و بعد چند دقیقه شانس میاریم. خب سیگار میکنیم برادران، یک سیاوش میگیریم انشاءالله. Магнити банкҳоро ҳам гирифтем. Ана ки пича дезинфексия мекунем, иншоаллоҳ, тоза мекунем то ин ки ягон вирусай бактерия дар пиштиш намона, иншоаллоҳ, ва баъдан ҳиҷомаш мекунем. Бактерия. Хуб, дӯстони азиз, ҳиҷома сар шид. И Сиёвуш якум бора дар ҳаёташ ҳиҷома мекунад. Камтарак самонушини кардеси, соз фикр кеси ин ҳиҷома чӣ хеле боша, мақсад чӣ меша, камода чикор мекунам мара, мақсад камтарак вай кардеса. Лекин ба хайра, иншоаллоҳ, ягон ҷой тарсиш нестай. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Анаки ё банкҳои махсус барои ҳиҷома. Шкоф накарда чӣ мекунӣ? Аввал шкоф мекунӣ, баъд банка мемонӣ. Ин барои дигар чизе. Тамом шуд. Дӯстони азиз, ҳиҷомаро ба анҷом расондем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Пиштияне бародар ака дар вага дезинфексия карда тоза мекунем ва баъдан клеш мекунем. Баъд ҳиҷома тамом мешавад. Басе. Охирон чизе ки мақсад дар ҳиҷомаи бародари азиз Сиёвуш мега мазза, намедонам чӣ, вале бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Лак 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 лак. Не, обязательно. Не, обязательно. Ой, чай. Маза, маза. Лезва пезва зад гирива. Не, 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 Хабе аҷмали залта кадам буди. Бес, бес, бес. Ира, бе пуф мекунам. Ира мақсад. Буки ягон шамол те фабик биё тара пуф кунам. Биё тара пуф кун. Вау, чӣ гавда сузо мекада ё? Ох, худо. Не ки мара ира накадан. Охти ира накадан. Я, у якум бора накада будан. Мақсад ин Ау када давҷа када дагиян чиза. И клея нигоҳ кун. Вақте ки ира мешаки куда? Майка та мебиши мечаспам. Не, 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 не. И а, заживат мекунад тезда. Болои амура вай мегира, ранги плёнка мегира. На хун берун мебура дигар. На маҷнун. Дӯстони азиз, хайр хитон диден ҳамаша барнома тамом шид ҳамроҳи Сиёвуш ва процесси имсол ҳиҷомаи моам тамом шид. Боз як реаксия, эмоция ва ощущение ки баъд ҳиҷома шидага гап мезана бача марда гӯш мекунем. Чӣ буд? Рости гап, шариф, акина фабикам вақте ки ҳиҷома гирифтагӣ буд, пурсида будамуш, гуфтагӣ буд ки сабук мешавад, сабук мешавад, ман як мақсад як банк. Не ки на самом деле ганда сабук мешавад. Бо хай иншоалло мерем хона, як рӯз дам мегирем ва бо результатча ба бо мебинем иншоалло. Озира Уман сатҳи хизматрасонӣ соз буд, ама ягон набуд. 100% ба номи Худо ҳазор раҳмат. Саломат бошед. Барои гуфти гапҳо, ай ҳамада чиш зурае ки ҳамин дезинфексия уси чистотара нигоҳ кардан, ай ҳамада чизи важный ҳамин тозагира хушрӯ риоя карда ки бародарон акай Фатидин. Иншоалло ки дар мади аввала раҳмат, саломат бошен, раҳмат калон ки шумо қабул кардед даъвати моро омаден, гапо камкамак моро хабар мегирем. Хайр бародаро, барномаро айму тамошо кунед. Саломат бошед. Обязательно биёен, як бор биёен, просто ҳиҷома кунед, сабукиша ҳис кунед. Ана ки